ҳаёт тез мегзарад. шод зиндагӣ тез мегзарад. мисли оби равон, оби дарё. ҳамин қадар тез мегзарад. худои таоло бандаро ҳаст кардааст, об додааст, замин додааст, ақл додааст. неъматҳои худо дод. меҳнат кун, ҳаракат кун, аз ман баракат, зиндагӣ табин. тоҷикистон гарчанде кӯҳистони аст, камзамин аст, мегем баъзан меноланд. аз ин нолидан дар кор нест. худои таоло моро кӯҳам додаасту аз ҳама неъмати бебоҳои худодод обам додааст.